салом ба ҳаводорони футболи тоҷик, махсусан онҳое ки бозиҳои лигаи якумро пайгирӣ мекунанд. Даври шашуми мусобиқаи мазкур дар барномаи навбатии ФАТ пайгирӣ намоед. Ин навбат бозиҳои лигаи якум ҳамон гуна баргузор шуд ки интизораш будем. Фақат гап сари ин аст ки хунукназарии дастаи Равшани Зафаробод то ҳол идома дорад ва аллакай дуюмин бозии сафарӣ аст ки ба рақобат ҳозир намешаванд. яъне бохти техникӣ барои ҳариф аллакай кафолат дода мешавад. дастаи ҳамеша қурбоншавандаи дигар ин гулистони шаҳри Гулистон аст. онҳо аллакай аз аввали мавсим ба бохтҳои калон уддат мекунанд. бозии гузашта Парвоз бераҳмона бо ҳисоби бузурги 18-0 торуморашон кард ва инак муқобили Ҳулбуг ба чунин мушкилӣ рӯбарӯ шуданд. футболбозони Ҳулбуг албатта ки ҳисоби бузурги Парвозро такрор накарданд, вале натиҷаи бозиро ба ҳад ҷиддӣ сохтанд ки инҷо гап сари омурҳои футболбозон ва таносуби тӯбҳо дар ҷадвал меравад. хулас гапи бисёр як хара бор. беҳтараш ба шаҳри бозиҳо мегузарем. дерби шимол мебоис яке аз сахттарин бозиҳои давр мешуд. мо гуфтем дастаи навкори лига Парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд бо он ҳисобе ки Гулистонро шикаст дод, бо боварӣ метавонад Истаравшанро низ аз садди раҳ берун кунад. аммо дар асл таҷрибаи Истаравшан ва рӯҳияи ин даста Парвозро ҳатто нафаскашӣ нагузошт. бозӣ хеле пуршиддат сипарӣ шуд ва ба мақоле дар охир мӯйро аз хамир ҷудо карда тавонистем. футболбозони Парвоз охир тобу тавони фишори аз ҳад баланди Истаравшаниҳоро надоштанд ва билохира бо бозигузориҳои зебо футболбозони Истаравшан ба задани гол даст ёфтанд. ҳарчанд футболбозони Парвоз бо ҳамон услуби маъмулии худ баъзан аз контрҳуҷумҳо хуб истифода мебурданд, аммо хатти дифоъи бениҳоят сахти Истаравшан иҷоза намедод то ба задани гол даст ёбанд. ин бозиро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ва мебинем ки натиҷаи он ба чӣ ҷанбаст ёфт. яке аз рақобатҳои марказии даври шашуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ин бархурди дастаҳои Истаравшан ва Парвоз буд ки дербии шимоли кишвар аз интизориҳо дида пуршиддаттар сурат гирифт. қисми якуми бозӣ бо ҳуҷумҳои тарафайн сипарӣ шуд ва аз рӯи оморҳо футболбозони дастаи Истаравшан нисбат ба Парвоз фурсатҳои бештари голзаниро дар ихтиёр доштанд. футболбозони Истаравшан махсусан феълан нишонзани беҳтарини чемпионат Илҳом Баротов аз як вазъияти стандартӣ имкони боз кардани ҳисобро дошт, аммо зарбае аз фосилаи дур задааш андаке аз паҳлӯи дарвоза дуртар рафт. ҳамин тавр чандин фурсатҳои дигари ба гол наздик аз ҷониби футболбозони дастаи Истаравшан таъсис дода шуд, аммо ҳуҷумкорони ин даста фурсатҳои мазкурро ба гол табдил намедоданд. дар миёни қисмати аввал дар иҷрои футболбозони Парвоз низ чандин ҳуҷумҳои хатарзу мушоҳида мешуд, вале чӣ гуна ишора кардем, хатти дифои пурқуввати Истаравшан аз иҷрои бартараф кардани партофҳо ва ирсолҳои головар ба хубӣ мебаромад. як маротибаи дигар Илҳом Баротов имкон дошт ки бо як зарбаи қавӣ аз масофаи дур тӯбро вориди тӯри дарвоза кунад, аммо ин навбат ҳам тӯб аз паҳлӯи дарвоза канор рафт. қисмати аввали бозӣ ҳарчанд ки фурсатҳои зиёди ба гол наздик дошт, аммо барои ҳеҷ дастае муяссар нашуд ки ҳисоби дидорро боз намояд. оғози қисмати дуюми бозӣ низ бо ҳамон ҷаззобият ва интригаи хоса шурӯъ шуд ва дар аввалин дақиқаҳо имконият ба вуҷуд омад ки футболбозони дастаи Парвоз аз як вазъияти стандартӣ ҳисобро кушода кунанд, аммо истеъдоди баланди дарвозабони Истаравшан ба ин чиз иҷоза надод ва бо маҳорати болои худ зарбаи ба кунҷи дарвоза равоншударо бартараф кард. Илҳом Баротов низ дар натиҷаи як контрҳуҷум боз имконияти голзанӣ пайдо кард, аммо зарбаи задааш тамоман ба дарвоза наздик нашуду барҳадар рафт. шуру ғавғои мухлисони Истаравшан ва дастгирии бевоситаи онҳо дар минбари мухлисон ба рӯҳияи футболбозони даста таъсири мусбат расонид ва дар як фурсати ба миён омада дар дақиқаи 66-уми дидор футболбози дастаи Истаравшан Отабек Каримов бо зарбаи қавӣ тӯбро вориди тӯри дарвоза кард ва ҳамин тавр ҳисоби дидор кушода шуд. голи дуюми дастаи Истаравшан дар дақиқаи 83 ба миён омад. дар дохили ҷаримагоҳ Илҳом Баротов тӯбро ба Диловар Бойкузиев партофт кард ки футболбози мазкур бо як маҳорати олӣ тӯбро аз болои сари дарвозабон дохили тӯри дарвоза намуд. голи задаи Диловар яке аз беҳтарин голҳои даври шашум эътироф карда шуд.
футболбозони дастаи Парвоз баъди ҳисоби 2-0 андаке бедор шуданд ва ҳуҷумҳои барқосо ташкил мекарданд. ҳамон футболбозони дастаи Истаравшан ба ҳисоби 2-0 иктифо карданд ва пурра ба ақиб нишастанд ки дигар имкони убур кардани хатти дифои ин даста барои Парвоз мушкил афтод. ҳамин тавр ҳисоби бозӣ ба нафъи Истаравшан 2-0 хотима ёфт. бояд қайд намоем ки дастаи Истаравшан бо ин ғолибият аз зинаи шашум ба зинаи панҷуми ҷадвал баромад ва дастаи Парвоз яку якбора ба зинаи ҳаштуми ҷадвал фаромад. бозии дигари даври шашуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл сурат гирифтанд. душанбе ва шодмони ҳисор ба задани якголӣ даст ёфтанд ва ба ҳамин натиҷаи мусовӣ дидори мазкур ба поён расид. ориони исфара дар майдони худ дастаи сарҳадчии ҳамадониро бо ҳисоби 3-1 мағлуб кард ва чӣ гуна гуфтем бо сабаби ҳозир нашудани дастаи равшани зафаробод ба майдони панҷшери балхӣ бохти техникӣ ба қайд гирифта шуд ва дастаи панҷшер соҳиби 3 имтиёз гардид. бозии дастаҳои гулистон ва ҳулбук бо ҳисоби бузурги 6-0 ба нафъи дастаи восегӣ хотима ёфт. ҷадвали умумии чемпионат ҳоло ягон тағйироти ҷиддӣ надорад. дастаи моҳир бо аввалин мусовии худ аз 3 имтиёз маҳрум шуд, вале ҳоло ҳам бо 13 имтиёз мавқеи аввали ҷадвалро ихтиёр дорад. ҳулбуки босе бошад бо 3 ғалабаву 3 мусовӣ ва бидуни ягон бохт 12 хол дораду баъди моҳир мавқеи дуюми ҷадвалро ишғол кардааст. панҷшер ҳам имсол ҳунарнамоӣ бад надорад. онҳо низ мисли ҳулбук дар 6 давр 3 ғалабаву 3 мусовӣ доранд ва бо касби 12 имтиёз ҷои сеюмро банд карданд ки миёни панҷшеру ҳулбук танҳо таносуби голҳо тафриқа андохтааст. ориони исфара ҳам 12 имтиёз дорад. фақат голи кам доштанд дар кулвори худ нисбат ба дастаҳои болоӣ мавқеи чорумро моли худ сохтанд. истаравшан нисбати аксарияти дастаҳои ҷадвал бозии кам дорад ва бо бохти ягонаашон шумораи холҳои худро ба 10 расониданд ки дар сурати боғалаба паси сар кардани бозии мавқуф метавонанд бо моҳир барои ишғоли мавқеи аввал даст ба гиребон шаванд. равшани зафаробод ҳанӯзам ҳамон 3 имтиёзи худро наафзудаанду гулистон ҳам дар масири 6 давр ягон дастаро мағлуб кардан натавонист. аз ин ро ҳар дуи дастаҳо дар таҳхонаи ҷадвал қарор доранд. бозиҳои оянда яъне даври ҳафтуми чемпионат ба таври зайл баргузор мешаванд. парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд дар майдони худ дастаи душанберо интизор аст ва ҳулбуки восе бошад дар хонаи худ дастаи истаравшанро қабул мекунад. барқчӣ бо дастаи орион мубориза мебарад ва ин бозиро аз рӯи натиҷаҳои охири дастаҳо рақобати марказӣ унвон додан зарур меояд. тақдири равшани зафаробод агар то даври баъдӣ маълум нашавад, пас бояд аз рӯи тақвим ин даста дар майдони худ ҳамсоя дастаи худ гулистонро қабул намояд. сарҳадчии ҳамадонӣ бошад дар бозиҳои охир он қадар натиҷаҳои хуб надорад ва ин навбат бо панҷшери балхӣ бозии мушкилеро паси сар хоҳанд кард. саройкамару моҳир дар майдони дастаи саройкамар вохӯрӣ анҷом медиҳанд. рӯйхати нишонзанҳои чемпионат нисбат ба қабл ягон тағйироти ҷиддӣ надорад. ҳанӯзам футболбози дастаи Истаравшан Илҳом Баротов бо 6 гол дар мавқеи аввали рӯйхат ҷойгир шудааст. футболбози дастаи Парвоз Муҳсин Рустамзода низ дар қатори Илҳом Баротов 6 гол дорад ва ӯ мавқеи дуюми ҷадвалро ихтиёр кардааст. футболбози дастаи Моҳир Шоҳин Боев бошад 5 гол дорад ва мавқеи сеюми рӯйхати мазкурро ишғол кардааст. футболбози дастаи Гулистон Беҳҷан Мирзозода 4 гол задааст ва футболбози дастаи Шодмон Сайҳомид Узбекзода бо 4 гол дар мавқеи панҷуми рӯйхати нишонзанҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум қарор доранд. ин шаҳри даври шашуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум буд ки ман Фирдавси Хурсанд онро барои шумо шарҳу тавзеҳ додам. то дидори навбатӣ шоду пирӯз бошед. хайр.